Пайрав Аюби, сарояндаи эстрадаи тоҷик чанд сол аст ки дар театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айни фаъолият мекунад. Дар ин муддат ӯ дар нақшҳои гуногун дар саҳнаи ин театр бозӣ кардааст. Ҳамакнун маротибаи сеюм мешавад ки дар операи шайху раис Абуали ибни Сино нақши марказиро меофарад. Тавре маълум гашт, Пайрав дар санъати опера низ маҳорати хуб дорад ва ин нақши асосиро маҳз ба хотири истеъдодаш ба ӯ бовар намудаанд. рӯзгору пайкор ва фаъолияти нобиғаи ҷаҳон Абуали ибни Сино ба тамоми олам ошно аст. ӯ яке аз бузургтарин донишмандон ва пизишконест ки бо гузашти асрҳо ҳам осори ӯро меомӯзанд. Пештар нақши Синоро дар ин спектакл ҳунарманди шоисаи ҷумҳурии Тоҷикистон Акбар Мирраҷабов бозӣ мекард. Вале имсол ки ба ҷавонон бахшида шудааст, устодон иҷрои нақши асосиро ба Пайрав супориданд. ман бори сеюм аст ки дар опера Абуали ибни Сино дар нақши худи Абуали ибни Сино мебозам. Операи Абуали ибни Сино аз 2 парда ва аз 6 намоиш иборат аст. ҳар як нақш мушкил аст, мушкилиҳо ҳастанд. ҳай дар ин ҷо бисёр операи калон аст, шеърҳо зиёданд, суханҳо зиёданд. Операи тарбиявӣ аст ва тамошобинон ҳар боре ки ин опера меравад ба онҳо маъқул мешаванд. Пайрав ягона ҳунарпешаи ҷавони театри опера ва балет нест ки дар ин намоишнома баромад мекунад. Дар қатори ӯ ҷавонони дигари театр низ дар нақшҳои гуногун ҳунарнамоӣ мекунанд. дар операи шайху раис ибни Сино дар нақши моҳваш баромад мекунам. ин духтаре ки Синоро дӯст медорад ва мехоҳад аз зиндон барорад, барое ки шайху раис ӯро аз касалӣ наҷот кардагӣ буд. дар соли ҷавонон ростӣ дар театри мо низ бисёр ҳамин намоишҳо бисёр рафта истодааст. қариб ки дар театри мо 70% коргаро ҷавонон аст. яъне нисбат ба пештар айни ҳол ҳозир дар театр тамошобино бисёртар аст. операи шайху раис Абуали ибни Сино чанд сол пеш зери коргардонии ҳунарманд Убайдулло Раҷабов рӯи саҳна омада буд. ин спектакл ки аз як давраи таърихи миллати тоҷик ва ҳаёти фарзандони бароманду машҳури он қисса мекунад, аз 2 парда иборат аст. опера ба қалами бастакор Мустафо Бафоев тааллуқ дошта, бо суруду таронаҳои дилнишин тамошобинонро тасхир мекунад.